Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. Дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Салом алейкум ака. Ана кабилатон 2,5-ш 2,5 аст, размер майда сар мешавад бар освещение. 2,5-ш 6 сомон евро нархи оптимаш. Ана 2,5-ш 9,5 сомон. Бо се тора дора. Се тора 3,5-ш 9,5 сомон, 3,5 14,5 сомон. Поёнда нест ин чизо? Поёнда шани. Нишон дода гап занем ки ман бозӣ. Аҳа. Ин 2,5. Аҳа. 2,5-ш 6 сомон ай. Ини 2,5. 2,5 9,5 сом. Ини дора 3,5. 3,5-ш 9,5 сом. 9,5 сом. 3,5-ш 14,5 сомон. Ё тамом? Ан ё раскиё. 2,5 дора. Бисёртар ё чи куҷо истифода мебарад? Дар ҳамин чи монтаж, монтажи хона дора. 2,5 дора 3 сомон 60 дирам, 2,5 дора 500 сомай. Ё пачкош 95 метр метраж туғриян. Ана бу дора ҷа бозор да аст ки 83 метрай. 83 метраш мисол 350 сомонш мега, 10 сом арзонш мега, неки ба метраж ҳисоб кунӣ зарар мешавад, мисол. Ни 2,5 500 сом. Метраш 5 сом 26 дин меғалта, 3 сом 87 дин ҳам хеле уш меғалта, қариб 3 сом 90. Ана сеторои ё астай бо 2,4 дора 900 сомон. 3,5 дора ё сеторош 3,5 дора 3,5-ш 450 сом, 3,5 дора 700 сомон, 3,4 дора 14 сомон метраш. Хай баъд ниё астай многожилӣ мегам. PVC ё 2,1 дора 2,5 дора. Ё многожилка барои баргарка ва удлинитель мегирам. Барам ҳамвода дар кор мешавад. Ё нархш 2,1-ш 420 сомоная рулон қатӣ. 2,5-ш 600 сомоная. Бо 2,5 дора 2,5-ш 10 сомона. Хай бо ниё ҳастанд барои освещение. Дурун патолог да мегиран ку? Патолог да. Освещение-ш иш ай як сма сар мешавад то 5 сма растай. Ва ни як торо барои тёплый пол астай. 1,5 дора, 1,5 дора. Ина чӯши. Ина 1,5. Иш мисол 1,5. 1,5-ш 202 сомон 70 дирам меғалта метраш. 2,5-ш 3 сомон 36 дирам. Хай кабело антенна астай. Ая см 60 сар мешавад то 2,5 сом рай нағзаш. Хай бо алюминий астай баъд. Ни розетко ҳастанд. Розетко ака? Розетко сафедош 12 сом ятагош ай, дутагош 14 сом, антеннаш 18 сом ай, заземлендорш 15 сомон ай, интернет 60 сом ятагаш ай, дутагаш 85 сом ай. Ана баъд бо выключателшам ҳам хе 12 сом, дутагаш 14 сом, сетагаш 25 сом. Хай ни чиё ҳастанд, переходноё ҳастанд, ятагаш 20 сомон ай, дутагаш 25 сомон. Ана наружниё ҳастанд, наружниё ятагаш 12 сом, заземлендорш 15 сом ятага, антеннаш 20 сомон ай, чиш наружниш. Выключатель ятагаш 12, дутагаш 14. Ана айниё астай молочный светш молочный ай, ё ятагаш 12, дутагаш 14, дутагаш 15, яктагаш 13 мешавад, дутагаш 15 мешавад. Ана дутагош 16 сом, Выключателшам ҳам хел. Ана чиш 25 сум сетагаш. Ани светои рангош ини як свет, ду свет. Ё 30 сомонан. Инишам ини намучан 30 сомонай. Мисол выключатели атагау розетка атагаш. Ду тагош иниё ҳастанд 40 сомон. Сафедаш ҳаст амира, сафедаш ятагаш 14 сумай, дутагаш 18 сумай. Хай зазминдорш 25 сумай, дутагаш. Хайни светои дигаш ё ятагош малочни чиш золотисти сери ини мебел и свето ҳамаш дига 25 сум ятагаш, дутагаш 28 сум. Зазминдорш дутагаш 35 сум, ятагаш 28 сум. Выключателшам ҳам хел 25 сум, 28 сум дутагош. Антеннаш 35 сум, интернетш дутагаш 110 сум, ятагаш 85 сум. Баъд ни дубел хамут ҳастай. Ё барои кабел монтаж да симда. Ё 10 сум пачкаш. Ини барои гофрашай 20 25 сумай садонагай. 16 20 сомон. Хайни скобош ай 4 сума сар мешавад то 7 сума растай. Автомато 15 сум 20 сомон. Ду фирмай. Хайну коробко сирхако сирхо 8 ба 8 дорад 2 сомон, 10 ба 10 дорад 3 сомон, 13 ба 13 дорад 5 сум. Ни наружниё 8 ба 8 6 сумай, 10 ба 10 10 сумай. Хайни ёш калонтара квадраташ 25 сума 30 сума дорад. Ани шито ҳастай. Ай 6 тага сар мешава. 6 тага то 36 тага дорем, 6 тага 35 сум. 9 тагаш 45 сум, 12 тагаш 55 сум, 16 тагаш 65 сум, 24 тагаш 95 сум, 36 тагаш 140 сум. Хай ни кабело алюмин ҳастай бу. Алюмини 2 ба 2.5 дора, 2 ба 4 дора, 2 ба 5 дора, 2 ба 6. 2 ба 2.5 610 тин, 2 ба 4 640 тин, 2 ба 5 670 тин, 2 ба 6 2 сомон. Ани ду пустош ҳастай, двойной зараса меган. 2 ба 2.5 670 тин, 2 ба 4 2 сомонай, 2 ба 6 2.5 сомонай, 2 ба 10 дора, 2 ба 10 3 сомону 50 дирам, 2 ба 16 дора 5.5 сум. Ва сетора дора бо ҳамин. 3 ба 2.5, ни 3 ба 4 шаяд, 3 ба 2.5 дора, ни 3 ба 2.5 шаяд. 3 ба 2.5 2 сомону 70 дирам, 3 ба 4 3 суму 10 тин, 3 ба 6 дора, 3 ба 6 4 сомону 20 дирам. Ҳамха намуна баъд ни корубо ҳастанд хай. Просто запись когда гирам ки хеле гирифтам, запись навистам. Аҳа, номератон ман зидатам. 988 53 53 24. 988 28 62 63. Экран овоздан наёя? Не, овоз не. Овоз. Дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.